Салом дӯстони азиз. Ман мехоҳам имрӯз ба шумо тарзи чӣ хел снимат кардани потоки стиральная машина, яъне ҷое ки мо порошок меандозем, нишон диҳам. Бисёриҳо гуфтанд ки ба сабабе ки дар инҷо боқимондаи порошокҳо шах шуда мемонанд, ба барабан порошокро ҳамроҳ мекунанд. Вале дар асл гирифтан ва тоза намудани ҳамин латоки стиральная машина хеле осон ва оддӣ аст. Дар ҳамаи ин латокҳо ҷойи махсус аст ки мо аз он ҷо метавонем аз стиральная машина латокро ҷудо намоем. Мебинед, чуноне ки мебинед, мана махсус ҷой дорад ки камтар зер мекунем ва ба тарафи худ мекашем ва мебинем ки ана дар дарун бошад боқимондаи порошок ҳастанд. Ҳозир тоза мекунем ва ба ҷояш мегузорем. Дӯстони азиз, мебинед ки ана даруни стиральная машинаро тоза кардем. Ба мо вақте ки бо щёткии дандоншӯи ягон хел кӯҳна тоза мекунем, қулайтар аст ва акнун ба ҷояш латокро мегузорем. Ин ҳам хеле осон. Оҳиста мегузорем. Ҳамин хел. Ба шумо лозим намеояд ки дигар ба барабан порошокро ҳамроҳ кунед. Метавонед осонакак гирифта тоза кунед ва ба ҷояш гузоред.